همدلی و همفکری در صنعت ما یعنی که شو بیزنس حاضر نیست. 3-4 سال اخیر یگان کس خاطر رفت آمد ندارم از شو بیزنس توجیستان. من عموما вообще دارم پلاگ نیستم عموما. دویتی تو بزرگی خوب. کی پیشنهاد کردین رو؟ من گفتم من نمیخونم سرود. من خیلی نمیخونم. از زندگی عبدالروزی خبر داری است. نه که عبدو اینستاگرام تا خدا بگیری پیش برای بیا پیک نشه برای بزرگ میشه و حیات کینوی ترکی نیست. دخترو باید بفهمن شرم حیات چیه، مردکو باید بفهمن ننگ ناموس چیه. تمام. ассалому алейкум дӯстони азиз, беҳрӯз насриддинов ҳастам ва подкасти имрӯз бо беҳрӯз манзури шумо аст. имрӯз дар меҳмонии мо рэпхон, соҳибкор ва продюсер беҳрӯз шарифӣ ва ҳамчун ӯро мо ҳамагон мешиносем ва маъруф аст бо тахаллуси барон. беҳрӯз салому алейкум. ассалому алейкум. ба подкасти саломат бошед акай беҳрӯзҷон. ба фикрам ки якум подкастон ая? бале, аввалин подкаст ва бо ҳузури худат ин подкаст саломат бошед. бигзор ки яке аз подкастҳои муваффақ шава, бигзор сертамошобинтар шава, моро бигзара. мо софчи нестем, чӣ меган? баъзан давлатҳо меистанд, мо мефаҳмем ки ҳами бозорда бисёр бошанд, ҳамчанд қа маҳсулот бисёр бошанд, ҳам қа фикри мардум ай видеои бемаъневу дигааш бо саломат бошед. раҳмат барои давлат. беҳрӯз ҷон, ташаккур ки омадем ва имрӯз мехостем, саволо бисёр аст, мехостам ин саволро омода созам. биё дар бораи фаъолияти эҷодии ту як суҳбат кунем. чӣ хел ба репхонӣ ту омадӣ? кадом солҳо буданд? Якум реп мона агар хато накунам соли 2009 буд ё ки 10 буд, 15-16 сол мешавад. ана баъд фикр мекунам дар бисёр барномаҳо подкастҳо ҳамин саволро ҷавоб дагиму гуфтагим ки ҳамин сол сар кардем, ҳамсин фомула дидем. баъд солҳои 96 ҳам мебинам, 4 солаям вечеринка дорам, амакиёмшон ҳамуҷада бо падбит падтакт хондестам. баъд якумин сабабе ки мақсад гудак будам ёд дорам дадам аккордеоном харидаги буд, дар хонаи бобом дутор кашол буд. баъд оҳиста оҳиста ҳамин чизо дар ёдам омад. якум бор ҳам синфҳомон реп мехонданд, ӯ вақт касе дар мактаб реп мехонд, хеле зури мактаб темо набуд. ӯ вақт касе реп мехонд, крутой дар мактаб ҳамон буд. баъд ман ки ай ҷануб омадам, ин чизо омада хеле камтар ҳамсинфҳо мефтам шумо девонаед, чиен реп мехонед, хеле бояд мардак реп нахонам. мақсад ҳамсинфҳо хандидам, гуфтан наханд, бақия шояд ба пеш меган ча. баъд доромадам ки яташ хонда натонистесам, дари каптёркаи синфи химия буд, ҷоям лаборатория. я текст додаган шо бояд суми записа буд 40 сомон буд, ӯро маҷбурӣ бурдесан. баъд гуфтам марайс текста, ва текста гирифтам, ҳам хондам ки хондам, гуфтам намера қадмо бихонем, гуфтам мерем. баъд рафтем аяму сар шид дам давра тасаввур кида бачата меган реп мехона. ҳозир биганад хай мегӯям ки на баха буд, шонаи барон буд, хай бачам реп ҳам бихона, ҳач меша. Не ки ӯ давра да барои падару модаре ки ояндаи фарзандаш муҳимай барош. я талаб чӣ ман реп хонда мара чӣ ба рама нагирифтанд мисол. Не ки ман падвадид накардам, ба фикрам ки тонистам. аз ин мебарад ки барон бо як ҳазлу шӯхӣ, бо як баҳс ба олами реп омад. ҳам хе бигем папутӣ яке ва ман то ҳозир ҳамин чиза худам дар касб карда нестам. агар аҳамият дода бошим, ман ягон тӯи марака вечеринка намерам, ягон зодрӯз намерам, ягон та ман ягон чи ҳамин чизора ман умуман намерам. як ягон консерт барои мардум боша, умуман мардум зиёд боша ва чӣ боша, хай вода мерам. Не ки хеле бигӯй ки олям ҳамин ма дар касб нест, гранги як хоб биям ада. яъне ки реп барои ту айни замон хоби аст. ай вақташ хоби буд. фаҳмам. умуман фарҳанги хип-хоп баҳси зиёд дорад. яъне ки бисёриҳо дӯст медоранд, бисёриҳо бад мебинанд. бисёриҳо бадиро мебинанд дар хип-хоп, яъне ки фарҳанги хип-хоп. бисёриҳо мегӯянд не дар ин ҷо озодии сухан аст ва дигару дигар. чӣ реп, яъне ки олами мас фарҳанги хип-хоп ба ту писанд ва дӯст медорӣ? як репери машҳури амрико Method Man мепарсанд, мегӯянд ки аввалда реп ҳам хеле буд, озодии сухан буд, мебуромаданд фикрашонро баён мекарданд, кӯчаро мегуфтанд. баъд мегӯянд ки хип-хоп чӣ ба ранги пештара нест. мега хип-хоп да аввал ҳама каламе ҷимондану даст мебардоштанд, ҳозир ҳама рақс мекунанд. ба ҳамин хотири мусиқия як дигар далши
озодии сухан дига сухандори суханта мегӣ оз дига шар нест дискра запис кунам буран биган ки албомушле сухан оз суханта любой ҷуда бугу любой кас меёваш гӯш мекунад ва хип-хопа ба чӣ хотир ана дӯст намедоранд ма то ҳозира худам сабабша фаҳмида нестам хай ҳаст як намуд жанрое ки ман наметавонам шон гӯш кардан не ки ман не обязательно бигум ки ман ора шум мебинам ман наметавонам шон гӯш кардан ман хеле дивизам хеле ки як каста хубӣ ка натонам баъдиш намекунам баъдиам кардам ба ҳамин хотир бояд бифорашон нафорашон қабул кунам барое ки тамошобине ки хип-хоп культураи рэп дора ба фикри мози аксарият надоранд ягон жанр надора оз бин бачаҳако як рэпҳо хондесанд mp3-ошон 4-5-10 миллион гирифтаи тоқа mp3 бе клип бе чӣ бе ягон студия продюсер битмейкер ба ҳамин хотир ҳар як чизе ки талабот дора бояд оҳиста оҳиста вайда там битӣ барое ки ҳози давр замона пеш рафте сари чӣ ба 6 мақом ҳози давқа авҷе ки мисол 40-50 сол пеш буд ҳози нест фалак давқ ҳама жанра иваз кесанд ҳам бачаҳо мисол хайрдин дилшод ҳамун бачаҳако ки ҳастанд ҳамво ҳам кадестанд не ки бо замонавиш кадестанд фалак хондестанд ё ки дигаш бояд ягон пешравӣ кунем ки бояд хип-хопи худ жанри навай дар тамоми дунё гӯш мекунанд дар тамоми дунё қабул кардан ва бояд тоҷикистон ба фикрам қабулш кардан агар касе накарда қабулш кунад илҳомбахши ту дар олами рэп ки аст шояд ки ягон мактаби кӯҳна мактаби кӯҳна мо СВС гӯш мекардем мо худмона бачаҳои юго-запад мегуфтем ҷанубу ғарб ва дар группаи СВС бо дронашда як группачаи дига буд сектор 4 ҳамунҷода группашондан слим буд набод буд ва ман мистер слима гӯш мекардам шаҳриёра номаш амура гӯш мекардам ва падаму касид мекардам дар умум ман мусиқӣ гӯш намекунам зиёд худм тамоман мусиқӣ гӯш намекунам ва рэпхон ман вообще гӯш намекунам мусиқӣ мошини мада бисёр одамо мегиранд дар мошиношон музика мегзаронанд ё ки чӣ мекунанд ман яхе мошинома оли блютуз ма сайднит карда нестам ҳалеки инқадар кайфияти гӯш кардани тарона нест не агар хип-хоп гӯш намекунам не ки гӯш кунам ягон халқӣ ягон чӣ гӯш кунам мекунам не ки хип-хоп гӯш намекунам мактаби кӯҳнаи рэпи пешина бад писанд аст ё ки ҳозира ба ҷиҳати рэп бигирем аз ҷиҳати рэп намедонам мактаби кӯҳна мактаб барое ки ёзима трекҳои соли 2016 17 18 ма гӯш мекунам я буру бизанам гӯш кунам ҳамун чизое ки ман ҳамун чен мекардам ҳозир ман худам карда наметавонам ман мегӯям чихе ман меро чихе менавиштам чихе як чизое як панч як флоу як чизое нишон медодем ки ҳозир ман вора карда худам наметавонам ва мутаассифона дар магазинат бояд чизое биёре ки ба савдора бираванд ва мо ҳам хеле кардем як чизое кардем ки мардум даҳам фаҳмо бошанд писанд чизое мо мекунем то қавм мефаҳмемш рэперо тамом аз мактаби кӯҳна бештар топ 5 сарояндае ки ба ту писанд буд аз топ 5 аз тоҷик мактаби кӯҳна бале яке рэпхоно мистер слима гӯш мекардам лабас мастер лабас ана пеш трекҳои M1 гӯш мекардам исмаил баъд набота гӯш мекардем мо вора мефоридмон наефоридмон гӯшон мекардем баъд панҷум одам ки буд вора мактаби акли бачаҳои худмон ай честере дигаву дигаш панҷум дар калами ҳамун кастоо намехӯрад топ 4 худатро гуфтӣ топ 4 ма гуфтам бале дар аввал гуфтӣ ки даромади манбаи даромади асосии ту рэпхонӣ нест не аз рэп нест не ман рэперои касбам нест гуфтам касбат не даромад ҳаст даромад хай ҳаст ай яке нигоҳ кунед ҳар як чизе мекунӣ фоидаш меояд фоидаш набоша намекуниш ту маҳбуб ҳастӣ машҳур ҳастӣ дар байни умуман мардум яъне ки даромади ту зиёдтар аст назар ба дигар рэпхоно аз дигар рэпхоно даромада чӣ хел мегиранд хай мераванд туи маъракаҳо мераванд вечеринкаҳо мераванд ягон ресторан ягон кафешкаҳое мешаванд мераванд ман мебинам бачаҳакоро мекунанд ҳаракат мекунанд мара худо метахидаш бисёре бо қавле садои кӯча мегӯянд худатро ҳамчун бачаи кӯча ҳис мекунӣ ё ин ки ман ягона чизе ки меқапамаву туй намерам баромад намекунам ҳамин чизе ки бачаҳои кӯчаем мегӯем ки дар ҷа дар кӯча газ метем 2-3-4 кас гӯшмон мекунаву мегӯям ака чӣ кор кунем чӣ хеле кунем направлен метем авҷода мерем ҳамон кас мегӯя бигин ав бай табхон ва чӣ хеле тугури намегире баъд берӯз дар тарона ту
образи Пабло Эскобарро овардаи. Ки ҳаст? ака Пабло Эскобар як шахсияте ки ба ҳамон фаҳмуа, як шахсияте ки ана бо фурӯши маводи мухаддира дига дар Колумбия дар Меделин уҷода мо ба маънои чӣ мегӯем? Давоми суруда мегӯем кайфо шайхи араб и дига хела беалафа арақ. ҳамун давра як чӣ илҳом дода буд ки дар ҷо будем қатъи киё мешиштем чӣ хеле мекунем. Ман дидам ҳамунҷоро фаҳмидам ки ҳамунҷо қа ҷой нестан, ҳамин ҷои худам соза давом чандин касо меянд моро продвигатор продюсери кунде. ҳамун давра ҳам хеле илҳом ба отама занг задам, гуфтам ина мара мегуфтанд ки ина бачаат рэп мехона, оли чӣ мешава, кӣ мешава, мумкин ҳамун кас бо ҳамун гапш мегуфт, мумкин ҳамун хеш мон ҳамун чӣ не ки мон абрат нишон додем ба ҳамунҷа. Паблора хаки в даврае ки чӣ сигарет меовардем, баъд ҳамин ҷурое ки ай дига компания буданд Пабло мегуфтанд. Дига ҳам хеле яъне ки дар вақти эҷод кардани интернет дар фикр набуд ки масалан Пабло хуб улами як ҷинояти худашро дошту, лек боз не ки хеле ҳам маста кумирои зиёди худро ҳам низ дошт. яъне ки саволи ман аз ин иборат аст ки бо тарона мақсад ман нисбаташ хеле нагуфтам. ман гуфтам ки не ма Пабло, ман Паблоро дар назар дорам ва ҳамун таронада ман ҳамуро гуфтагим ва аз хишат сакада гуфтагим. барои ки вақти Пентагон чӣ федерални розыскда меташа у гаштаи пеши домда қатъи гудакш аксбардорӣ мекард. биё дар бораи шоу-бизнеси тоҷик гап занем. хоб дар кадом ҳол аст шоу-бизнеси тоҷик? чӣ ба ту писанд нест дар шоу-бизнеси тоҷик? чӣ намерасад ба шоу-бизнеси тоҷик? шоу-бизнеси тоҷик ман фикр мекунам ака як бор ду бор як гап ду гап гуфтем дига ҳама хиёл мекунад ки мо ҳамаро бояд бигем. ман медонӣ чӣ хеле одам ягон чиза мебинам маъқулум нест, мегум мушки маъқулум нест. рӯи рӯз гап мезанем. ба назарам яке аз хислатҳои мардонагӣ ҳамин аст. ва ака беха нигоҳ кунед, ман 3-4 соли охир ягон кас қатъи рафту омад надорам аз шоу-бизнеси Тоҷикистон. ман умуман вообще дар палак нестам. умуман ман худам бачаҳои худам мерем футбол мекунем, мерем зал, меем хона. умуман ягон каса дар ра бинам пешо тусовка мекардем, ягон кас қатъи мешиштем, ягон кас қатъи салом алейк будем бо ҷамъ мешидан, занг мезадан ман мара. ана ака на танҳо дар шоу-бизнес дар ҳамаи соҳа ҳаст ям хеле чизое ки ана якдигарро бояд ягон гап бигӯянд, ягон чи нисбати якдигар претензия кунанд. аммо дар шоу-бизнес бисёртар ҳамин чиз. ман ҳамчунро аҳамият додагӣ. мисол дар пеши ӯ шуморо ягон гап бигӯм, пага қатъи ман сторис карда наметавонам. яке мегӯм ҳамун набина бига ки ами балабола одамо местан якдигарро як гапо мегӯянд, хайр значит гуфтам ё марам немегӯянд значит. ман аввали хеле умуман аҳамият намедодам, ба оҳиста фаҳмидам ки марамам хеле хиёл мекунам, марам мегӯянд. ва шоу-бизнес пештар нигоҳ ки Бароми Ғафурӣ ҳамашон да саҳна мебуромадан, шоу мекарданд, иша дастгирӣ мекард. дуето зиёд буданд. ё ки мо шунаванда будем дар назар мо наметофт, ё ки мо дар даруни шондорем баъд дидем. баъд ҳозир ман хиёл мекунам ки хака ҳама дар фикри зиндагӣ шаид. яъне ки якҷоягӣ намерасад, ҳам дилӣ ҳам фикрӣ. не ё ки чӣ ба ӯзбеко ягон трек мекунанд, миравоӣ мешавад 300 чанд миллион, 100 чанд миллион. ма метонем ба фикри ма ки ака ма агар 2 сол пеша бигӯй мо ҷавоб дода метавонам. ҳозир дигар намедонам вода чӣ намераса. ҳамфикрӣ аст ба фикри худат ки ҳамфикрӣ ва ҳамфикрӣ бояд ягон чӣ кунанд ки ма пештарам кира мегуфтам бачакое ки мешинохтам чон мегуфтам ки хайф ҳама вақт фикри туя накунед. барои наследиятон ягон чӣ кунед, ягон чӣ ки 5 сол пас ҳамониш гӯшиш кунӣ, 5-10 сол пас ҳамониш гӯшиш кунӣ. ягон чизе ки мо наку, ягон чизе ки гӯшиш кунанд мухлисо баробар сразу бихонанд, намешавад. ба фикри ту шояд ки аз сабабе ки муаммо нест, ин муаммо нест, сароянду аксари зиёди сарояндои мо аз эстрада дар туй кор мекунанд. шояд ҳамин бошад ки туй зиёдтар дар эҷодиёт, фикри эҷодиёти нав нест. ҳамаи одамизод эго дора. ҳама одамизод эго дора. ба фикри ма ки ҳамаиво ҳама ҳеҷ ка гардан наметад ки як кас зура ё ки як кас пешрафт кеса биё қатъи ҳамкорӣ кунем ё ки ягон ҷо шиштем як кас хондеса даст. ай ҳама ҷое ки ман наифора баромад кунам, нами чӣ мешавад ку соли нав мешавад, наврӯзиё мешавад, ҳамон одамо баромад мекунанд ку барое ки
баромад мекунем ки хиёл мекунем ҳамон лохи баромад кардасти ҳама айта зурай ҳама ма дар ҳамин чорабинии ман навораша дида будам ки чӣ гуна ту эрод гирифта будӣ дар яке аз консертҳо овра бо Фирӯза гап зада дига ма гане умуман дар гӯшаи хаёлам набуд ки ма Фирӯза Ҳафизовра ягон гап бигӯм ё ки ма просто ма гуфтам ки бачаҳо хай и баромад кардастай хидмон ба хидмонем хайра дастгирӣ кардан дар кор як қарсак зан дар кор ишқ кардан дар кор мо хидмон дастгирӣ накунем дига мухлис грубо говоря аз фикру ақидаи ту берӯз ман як чизро пай бурдам ки фикру ақидаи ту аст ки ҳамдилию ҳамфикрӣ дар санъати мо яъне ки шоу бизнеси ҳозира нест ҳамдилишон намедонам ҳамкоришон нест ҳамо ҳамдилию ҳамфикрӣ як мешавад дигар агар дил аз дил дур бошад ба назарам фикрам дигар дур мешавад коллаборатсия кунанд кор кунанд якҷо зур кунанд ки мо ҳам гӯш кунем кайф кунем берӯз ман медонам ки борҳои бор худам шоҳиди ин чорабинии худат будам дар онҷо ба ҳайси ровӣ будам ки ҳамчин ташкилочӣ имрӯзҳо стадионҳое пур мекунӣ имрӯзҳо як бо як стори сӯхт бо як даъват кардан бисёр одам бисёр мешавад фикр кардае ки рӯзе мешавад ки мехезию маҳбубияту машҳурияти ту гум шудааст нест тарс дорӣ аз ин чизё ки не нигоҳ кунед ма хидма пешакӣ тайёр кардагем ки имрӯз як кас буд пага як кас гамя пага як кас гамя пага як кас ман ҳар боре ки дам давраи пик ман бошам ҳар бори консерт мемонам фикр мекунам ки ҳеч кан намеоям тайёре ки бадтаринша интизор боши тайёри ҳамин чиз да фикр мекунам ки дига ма дар як ҷое омадам ки ҳозир як чизо маро пешниҳод кардасан дига ман мегӯм ман як ҷо барам нормал нишишта бутонам қатъи кӯдакон бозӣ карда бутонам ман наметонам баъзан ҳолатҳое мешавад ки наметонӣ ва мефорад ки ҳеч кан нашиносад қатъи кӯдак я прогулка кунӣ я дига оромӣ бошад ва умуман агар ба масъалаи тарсиш бошад умуман наметарсам тарс надорӣ вообще буд ҳолате ки мехостӣ ба худат мегуфтӣ ки беҳрӯз тамом ман ҳамин репхония бас мекунам тамом ана дилгир мешудӣ ҳамин чиз шояд рости гап ҳар рӯзам хеле ҳолат даям ҳар рӯз чӣ намемонад консерти Москва да будем гуфтам нигоҳ кунед бачаҳако ма реп мехонам намедонам барои чӣ мехонам чӣ ба сум туй намерам маърака намерам консертҳои ҳар рӯз консерт ягон чи мегӯям намерам ё ки мегӯям мебахшӣ ягон суми калон бигӯм ё барам ё ки нарам ам хеле рости яхе моменте мешавад ки намефорад табикунӣ не ки боз чӣ бармегардонад пул не машҳур будан чӣ бармегардонад як ала одаме ки бояд ма дастгиришон ба бас мекунам не ки гозира шуда не яъне дар фикри гурӯҳи худ дар фикри тими худат ҳаст ай вақташам хеле будем ай вақт асос авлод медиа хезе авлод буд як гала будем баъд бисёр фикр мекунам да бас кардан дар кор мегӯям хай пир шудем куҷо пир шудӣ на оғоз кард берҷон айни замон дар хезаи авлод умуман чанд қадар шогирд ё ин ки чанд қадар дар умум дар тими шумо аст репхона не ака у группа маҳкам шуд ҳозира гурӯҳ ҳозира дар авлод медиа авлод медиа да мо авлод медиа худаш як ютуб канал вообще группаи репхона набуд авлод хези авлод да 15 нафар буд 15 нафар 15 одамое ки ҳозир мешиносаншон Карлеон буд ана бо ки буд ака одамое ки шумо мешиносеншон баъд райдер буд баъдам хе бачаҳако бисёр буданд 15 нафар буданд ҳамаш ба таври хичон ба худ буданд не ки хай баъд як кас кард як кас тонис як кас бас кард як кас зиндагӣ ҳам хел дар саҳна ту барон ҳастӣ лаҳзае ки телефонро хомӯш кардӣ вориди хона гаштӣ кӣ мешавӣ ман хонадам баронам хонадам бароне нигоҳ кунед яхе одамо ду та личност доранд ман хел нестам ман хонадам ама хелам ма хонада агар нарам отам зиқ мешава очам зиқ мешава хай ма не ки дер мерам хона баъзан ҳолатҳо мерам агар мазаи очам қатъи отам гирехтагӣ боша ишқатиш мобайншон ҷанг шудагӣ боша баъд мерам дадам мегӯм кайфата қар кардагӣ қадизана тардиш як ҷо шудагӣ дига занг назани бегаҳ чӣ биёрум мезани миёй мести мехези мери ҳеч кай дар гӯшот ғирғир накуна бо ча ҳам хеле гуфтестам ба тайдилаш мегӯм оча дои мо бо як дуои не ки падару модар ҳастӣ ҳам дуои ҳам вое ки ту ҳаминҷаро омадем агар не ма чори бегаҳи хом мехезам бо
4 саҳар хоб мекунам, чӣ кунам мекунам. беҳтарин. Як гап мегӯям акаи Беҳрӯз, ман ҳамин чизда хидм санҷидагим. Ҳар нафаре ки дилаш тоза, ҳар нафаре ки мақсадаш некай, ҳар нафаре ки саҳар мехезад барои ризқи рӯзӣ мебирояд ку неважна чӣ кор дай, неважна ки чанд сум кор мекунад. Мебирояд имрӯз непагане ҳамун рӯзои рафтагӣ 100 рӯзам баракатш надод, 101 рӯзда баракат 101 рӯзам меташ. ба ҳамин хотир мардак бояд дар як рӯз 8 соат айхона бибирояд бирава. 8 рӯз бирава бо состар. Бибирояд бояд бирава мардак айхона. Мардак ки дар хона 6 феълам занака мегирад. Бояд айхона кор мекунӣ, намекунӣ, бибиро 8 соат айхона бира. Бибиро бира, барои ки мардак худаш ход мекард дар зиндагӣ. Беёдам мегӯям мард пули хонаву зан гули хона. Ба ҳамин хотир мардак бояд 8 соат айхона бибирояд. Ман рӯзш меша 8 рӯз айхона мебирам. Ба ҳамин хотир бибироен 8 рӯз. Натарсен ай занотун сағиро. Бибироен. Не ки гишна, ташна, бепул намонен. ин асос аст. Ҳамин ай. Хеле не ки ман бибирам 8 рӯз бирам хона дар ҳеҷ чӣ нест. Ба ҳамин хотир гуфтестам ки мардак ҳамин хона дар бишина феъли занака мегирад. Баъдам занакам ғирғир мекунад. Баъдам бибироед. Бояд гудакот ёдот кунанд. мо тамона ёд мекунем. Мо мефорибдон бинемеш не ки ягон грамм нашида ки отай мо я моҳ набидозӣ бестай, отай мо нестай, мо ана меҳрмон кам шиди сус. Аму мера, аму чизай. Ота мақсадаш шиками бачаша сер карданай, танашда либос пӯшонданай. Дигар мести урам ачак када бардошта. Тамом. зиёдтар гиф мегзаронӣ. Гифи ту манбаи даромад аст ё ин ки як стратегияи муайяне барои пешбурии сомонаҳои иҷтимоии ту аст? И то и другое. Нигоҳ кунед. Гив ман ранги чӣ боря? Ай сумдоросо ма мегирам. Сайёра мегӯям шумо подписатсия кунед. Имконияти овода метием сумдоро да аудитория метием. Сайёра да мегӯям подписатсия кунед. Мара гӯш мекунам, ман дар навбати худам айбайни ин бачакҳои худам ята дата мошин метием. Ай пулро пула мегирем, ёда он чӣ метием? Тамом. Ва инчунин аудитория баланд тамошои гивора бин чӣ хел тамошо бибинед 50-60 ҳазор нафар то сторис мекунад. Агар садтаи подписчик дошта бошанд ҳар кадомаш, хеле тасаввур кун ки имрӯз як одамои сторис мекунанд ки 1000, 10,000, 3000, 5000, 50000 доранд. ҳамин хотир ҳам манбаи даромадай, ҳам ака манбаи даромадаш ки баъзан мисол охирон гивда ҳисоб кун, агар касе ҳисоб китоб кунад уҷа 10 кас 15 кас чам хе мегирӣ. Давомшай арзон кун дигаву дигаш суми мошино чон мебирам ва баъзан ҳолатҳо мекунӣ ки тасаввур кун, ман ҳеҷ вақт фикр накардам як каса калити мошин метавонам ва одаморо ман мегӯям билет бигирен. Мегӯям ки биен хитон иштирок кунед, дар сари компютер бистен генератортона хитон интихоб кунед, подписчикора пешакӣ списка мепартом ки штоб ман редактировать кардан натонам. Бидроен хитон бикунед. Дар масъалаи честнигиш честна вақте меброри мети вай дига хелай. Ма моментиш дагия ки навоз мегум якум подкаст моментиш дагия ки гуфтагиам нада гушон пардагаем биё нате. Меша дик карадай намети неки нодода ва оли нокадам хели ая ҷомам хели задагӣ биромага гуфтагим бестай нея додан дар корай. Барои ки хай фоида шади дести. Бите бирава чӣ корш мекунӣ? зери комментариҳои гиват низ менависанд ҳар гуна гапҳое ки ҳамаш дурӯғ аст, фиреб аст. Дар бораи хейтеро чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Чӣ гуна нигоҳ кунем муносибат дорӣ ба хейтеро? ма умуман аҳамият наметам. Ягон таша ма комментариҳома вообще комментариҳо ягон кас намедорам. Ма чӣ хеле музика гӯш кунем. Ма кино охирон бор пешаи нами аэрасия омадам, дар самолёт як кино тамошо кардам. Ма ёд надорам ки кино тамошо кардагим. Ма зиндаги калтаи баъдаш то бестам як казгара аҳамият битам, фикроша бихонам, ихел кунам, ухел кунам. Ягон ихеле всем неугодишь мегӯям ку русо ҳар кас ҳама одам ма ай количествои лайкҳо, ай количествои просмотрҳо баъд комментариҳо мебинам. Дар ҳолате ки сурати 10,000, 20,000 лайк дора 400 комментариро бояд надрои нахонӣ. Чӣ дар ку 10,000 одам дад чизи ту маъқулай 400 кас хай маъқулаш набоша ки ҳам 400 кас мумкин 40 касаш гапҳои безе боша. Ба ҳамин хотир ҳайрони ҳамон мешавам ки чӣ хел одам я савол метам дар ҳаётат дар комментарияи ягон кас даромада ҳақорат кардагӣ? Не.
ман ҳам кадаги нестам. Ман просто ҳайрон мешавам ки ҳамо одамо дар дарунашон чияй. Мехоҳам як борам хеле одама бинамаш бугум ки ту чихе метавонӣ ё чай мисол ҳамо одама ҳақорат кунӣ. Чихе? Целат чияй? дар як навора дида будам гуфтуи ту Дорох яке аз актёрон мегӯяд ки лаҳзае ки ман медидам дар зери комментария дашномаи безеб гапҳои қабеҳ зиёд задан баъд лаҳзае ман навистам ба ҳамон нафар раҳмат барои чия менавистӣ вай мегӯяд ки ман мухлиси ту ман мехостам ки ту баъда ҷавоб гардонӣ комментариро аҳамият натен тайёр бошен ки агар подниматься кардин гапҳои қабеҳ аст гапат бениёд ба ман писанд омад зиндагӣ кӯтоҳ аст ки ба ин чиз аҳамият ёб ва фикрат зиёдтар ба ин чиз равӣ берӯз дар бораи нақшаву ниятҳои ту як дар 5 солаву 10 сола чӣ аст кай берӯз дина рафт имрӯз ҳаст паган омаълум муаммо аст ман дар ҳаётам нақшаи 2 рӯз период ман кардагӣ нестам не мо ният мекунем ки як не ниятҳои хеле калони бадам ман ягон чизам мебинам ширин орзу мекунам худованд метиҳама ширин орзу мекунам худованд метиҳама ман ба худо ягон кас дар бахилӣ надорам ман баъзан ҳолатҳо мешавам як баъзан реперҳо дигар сторис мекунам рекламашон мекунам менависам ё конкурентотан исуса ман агар дар ҳамин ҳаёт ягон кас диди ё баробарта ё ки битарсӣ ки конкурентай бифаҳм ки бои додӣ ман гулаким хиёл мекунам бичка чен ман зур нестай дар миреб ҳам хеле хиёл мекунам ҳар кас ҳам хеле хиёл бояд ҳам хел ва нақшо ана фарзандоро тарбияи хуб кунем мактабҳои созда бишнам бимонемшон бихонанд таълиму тарбия чанд фарзанд дорӣ се фарзанд дорӣ 2 бача дорум 1 духтар чӣ гуна тарбия мекунӣ фарзандаи худро ман дар оила сахтгир ҳастӣ ё ки не ман дар ҳаётам зан ман ҳақорат кардаги нестам масалан ҳақоратҳои слихка майли ҳақорате ки модару падару фалон и хеле ман кардаги нестам оли даст бардоштан дигаву дигар фарзандам қати яка мара отам дар ҳаётам ҷанг кардаги нест мара абсолютная свобода додаги мегирем репа мо мардуми ҷанубем хай отои мо айкулобанд мара дар ҳаётам гуфтаги нест ки бачам реп нахон дар ҳаётам гуфтаги нест ки чӣ ба дер омадӣ не ки ман ягон бор наштагия ки отама падварӣ кунам бигӯм ота мара шумо дар дахл дора сағиро ототуна ягон бор пазара накунед ки отатуна дел файрод кунанд ягон бор файрод накунанд ту мактаб отатуна файрод накунанд ки бигӯянд ки ина бачат инам хеле барое ки ҳама чизи безеба меай ва ман кӯдакам қати ана чихелиам давраи союз отаомон чихели будам хеле не ки давраи союз мисол мегӯ ман дакад местам отам дар лав ҷоша ман дар боло местам ба хеле суя суратам пафта дадам мара навиштам ки ахои отат болошо хама отам да маъқулай ман онҷа местам мефораша дар бағалаш местам и отношения ма отамай яке тарбияи озод аст як хел одам дар пеши отат пота дрознакаи сууса ман овқат мехӯрам сарма дар болишта дар пеш дадам дар сари сархон дроз мекашам ака нигоҳ кунед и ҳурмата и иззат ба и местам ана пома дроз нак дар пеши отам пома дроз накунам хеле культурна бестам як корои ғайре кунам ки яке бифаҳма отам иззат чизо мара мо отам мондай ман мекунам марам ё чам мондай ман мекунам ман агар бинам отам бигам як бор бигама ки пад бихи чихели шиштай ман мефаҳмам ба худман пои отам мехезам массаж мекунам ман гуфтаесам ки ман до чизе ман шидам нашидам аввалаш нияти пок май дои ота очамай калақати кор мекунӣ мефаҳмӣ ки баракат гиҷодай ҳамин фамили баракат гиҷодай худованд метиҳад ман очама занг мезанам очам мегӯм о ганда бесум оча сум шота нагзаштесан шаб мобайни имрӯз ҷумаи мобайни аср шом да дококи гуфтаган ай худованд ҳама вақт чизи зиёд талаб кунӣ битантон худованд мегӯям ку кама бута ғаманата ман мегӯм бисёра бута ғаманата ба ҳамин хотир фарзандома ҳам чӣ хеле ки отаам тарбия кай ҳозираш да бобо мумаш тарбияш кисан бин як чиз як темаи дигар ман мегӯм ман 8 сол шид ман дар шаҳр хона дорам ман ягон бор оли оилаам гуфта неста ки ман биё бикучем оилаи ман хати ота очам хати бобо мумаш кӯдакои ман зиндагӣ мекунам ҳамҷа светошон нестай дар як рӯз 4 соат светотан места ягон бор мара гуфтагӣ неста ки биё бикучем ягон бор
хеле ки ма ягон медром ягон грозним габзани намунам ма шӯхӣ мекунам ма дар тавоб бисёр дар хона шӯхӣ мекунам ки агар бугум касалам температурам чилаку хиёл мекунам ма шӯхӣ кардисам қатишон не ки фарзандорам хеле тарбия кунем ки аввалаш ки телефон бисёр накунанд ман медорам телефон наковен мегум агар телефон дар дастша ман медорам бобош мегӯяд мирзо телефон накофт агар телефон дар дастша ҳо мега накофтам телефон наковам барои ки ами телефон дигар не отатам мешиносӣ не очатам мешиносӣ барои ки мо дидагем ҳами чизора кӯдакое ки умуман мебинем яхе кӯдако нами дар бозору маъракаву исусу кӯдакои ма ба худо нигоҳта мефаҳманд любой кас мебини нигоҳта мефаҳмад шикамош насер кен ҷои соз замонешон бихонанд сами глани ман мегум ами зан ман мегум ки сахт гап назани қатиям фақат қатишон ира нака уран монаш бикна яки агар ки фарзандои ту фарҳанги хипхопа интихоб кунанд зид нестӣ чӣ ба зидам чизе мефораша бикна ба ғайра корое ки хай определённи коре ҳаста ки чорчӯбаи муайян нагзан хипхоп мефората биги хипхоп мефората чӣ кунӣ расм бикашӣ биги рассом ша мефората не ки обязательно дар баробари залу машқ ҳамчизота бира тамом ягон чӣ нест зал тарбия мекунад одама бештар барои яъне ки тарбияи озодтар аст барои чӣ берӯз репхонаи имрӯз умуман дар маҷмӯъ репхона калимаҳои бегонаро зиёдтар истифода мекунанд ин яъне ки дар жанри яъне ки аниқтараш дар фарҳанги хипхоп дар фарҳанги хондани реп яъне ки қофиябандӣ дуруст меғалтад фарз кардем калимаҳои англисӣ калимаҳои русӣ ана бинена хай берӯз хипхоп як жанре ҳаста ки дар аввал гуфтем жанри кӯча мо дар кӯча куллан адабӣ ҳарф намезанем дуруст ва хипхоп ҳам ҳамияй маънош як хеле мекунад ки ҳамун гӯшта ҳамун меъдаи ҳамун гӯши гӯшнавандада осон ҳал шава осон фаҳм боша ака ай ҳад зиёд ози агар адабиш кунӣ ма уверенам ки гӯш намекунанд уверен ира оҳиста оҳиста яке намешава калтакада не дар бораи лаҳҷа намегӯям аст дар не лаҳҷашон афсам калимошам ҳамин кӯчада ҳама ягон кас намега ки ана сарта кам карди ягон кас намега ман аллакай сарамро кам кардам ҳама мега ман уже кам кардам уже мега калимаи уже ба маънои ҳамин хиёл мекунам ки ана агар пурра адабиш кунанд ку оҳиста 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 аудитория 10 миллиона метавона 80 миллион 200 миллион шавад барои ки форси забон 200 миллиона ва бисёр репҳои форси забона ҳаста ки мо гӯшон мекунем адабиян ман мефаҳмушон деки бон бачода бачо намефаҳмашон душвортар аст аги ба ҳамин мо омода метавонем қадам занем агар майда оҳиста оҳиста акаи хеле ки америкадам калимаҳои франсузиро истифода мебаранд лотиниро истифода мебаранд дар забони англисишон русо ҳам калимаҳои англисиро истифода мебаранд қазоқо ҳам калимаҳои русиро истифода мебаранд ва фикр мекунам ки мо бояд ҳамира куллан фарҳангӣ накунем барои ки ҳам реп худаш фарҳанги мо нестай агар давом реп фарҳанги мо нестай мо чӣ ба мира фарҳангӣ кунем костюм бурукай мо нестай шарт нестай моро бигирем чаканаш кунем барои ки ваам худаш ҳам культураш ҳам костюм бурукай барои чӣ репхонаи мо имрӯз ман мушоҳида кардам як-ду бор дар студио лаҳзае ки баромадам дидам на ҳамаш ягон реп мехонанд реп эҷод мекунанду реп мехонанду дар бораи ягон муқаддасот гап мезананд ягон муқаддасот суруд реп мехонанд яъне ки дар васфи модар дар васфи некии инсон дар васфи ишқу муҳаббат баъд аз 5 дақиқа баъд аз студия баромадан гапҳои қабеҳ зиёд меравад ин ба маъноиш ки худат мегӯй ба гуфтаҳои худат намекунӣ ака чӣ аст мушкилиаш бартараф кардани он не аввалин дараҷа баъзан реперҳое ҳастанд ки реп мехонанд намедонанд барои чӣ мехонанд мо хиёл мекардем ҳамун трекҳои пештарам гӯш мекардам хиёл мекунам ман мисоли худам меёрам да хеле мекунам ба мефаҳмам ки учен ман ягон душманам надоштам ягон кас қадима зиддиятам надошт ман бояд ҳам гапҳорам намегуфтам ва акаи проблема медонӣ дар чияй ранги ягон каса насиҳат мекунӣ мегӯй ки кӣ буд як кас нақлм кард маганди худаш як кас меояд пеш мега ки бачам диабетикай мега бира 3 рӯз пас биё чӣ кор кунам қандаш пас шава мега бира 3 рӯз пас ба мега қабулш мекунам мега ки
چی با 3 روز پیش نگفتیم اونم میگه که قند خوردنش بس کنه و فلان کار کنه. میگه برای چی 3 روز؟ میگه برای که من 3 روز پیش خودم دیابتیک بودم، هم قند میخوردم، خودم این 3 روز اجرا کردم، رزولت دیدم و برایم خاطر توصیه داشتم. خودم همین کار را کردم، خودم همین صورا کردم، خودم در کوچه مقصد گپای دغل گفتم، خبی گفتم و نمیدونم چی بگم. من خودم برای که نمیدونم چی بگم خیلی میکردم. چی بود این گفتگو؟ و همین خاطر هر کس با مرور وقت اصلاح میشوه. لوبای کس اصلاح میشوه، شرط نیست ایرشش کالتک نمیام اون کسا بفهم. برای که لوبای آدم در دلش آرزو داره، تالنت داره، یک باید خچر ریالیزovat کنه. او را ببینیم ما موبایل اگر هم ویدیوهای پیشتر ما را میدن ممکن ما دیگه به قپیدان غم میدونن اون چی خیلی ما هم او در قپیدان غم دادن. مقصد هر یک کار باید بفهمی که سوال جوابی خود چه داره. امروز گپ پارت افتید در هوا دا نمیره گم شوه. گپ دا جواب میگوی. امروز نگفتی پگاه نگفتی یک سال پس ویدیو میبره جواب میگوی. چی باید خیلی کردی؟ ما نه ویدیو ما میبینم ای پیش میبرن روی میکنن. ما ابسولوت نه همون وقت ما دا پافیک بود. حاضر تا 2 سال پیش هم گفتم خیلی کردم حاضر میگم یک کم ویدیو ما را بچه‌ام ببینم. خیلی بچه‌م دارم خونه میدونه که من خیلی نه که با میبینم اون ویدیو رو نمیفرام از نش کار درست بود و بچه‌ها باش من توصیه میتونم که این کار رو نکنین. بیروز غمگین میشه لحظه‌ای که زحمت میکشی، مهنت میکنی، شاگرد تربیت میکنی، شاگرد رحمت نگفته میره. اگه نگاه کنین خیلی شاگرد رحمت نگفته ما گارنی 20 شدگیم گارنی ما از یک گلا آدمایی هستن که من نموشون نمیگیرم. ما را داشت رحمت گفته نیستن، ما را رحمت نگن یا اون گپ نگن تمام. ما عموما زیغ نمیشم و بشه برای که من خیلی گفتم که ما همه وقت چیزا بد شارژ داد میکنم، خیال نمیکنم که او نمیجا من میوه شنوندم درخت میبرم میوه زور میتم. ما اجداد میکنم که قوق میشه، همه وقت اجداد میگم که اون کس میدزدش و قوق میشه. برای هم دیگه ایرون نمیشم. در حالتی که میوه داد علاقه طبیعت دادن بود. در حالتی میوه داد ما میدونم که همین سال میوه میتا سال دیگه نمیتا کاروچی. با درش اجداد میکنم کاروچی. بیروز درباره شاگردان گپ زدیم. اكو درباره هوز بسیاری سوال با من میدن درباره عبدالرزاق بود صحبت کنیم. خب اكون بحث مناظره رو اینا فهمیدیم چی گپ بود، چی کار شده بود. حوزیره خبر از زندگی عبدالرزاق خبر داری است؟ راستی گپ ما را مای دبی نوشته بودن رقمی که یکم بار اکانت عبدالرزاق رجیستراسیون کردن و پشتایی که یکم بار عبدالرزاق رجیستراسیون کردن امورا مدابته. این کی نوشته بود؟ لحظه یکم اپریل. این نمی سال. مقصد با او سپاکوی نمیتون اکانت چه واسه نوشت کنه. بعد چی فکر میکنی؟ من چیکار کردم؟ خیال میکنی من دادم همیشه سورا؟ نه کنش نه. من ندادم همیشه سورا. انا اگه دای بورم از 100 بار جواب دادم یا بورگا با جواب میتونم که فهمو شوا. یک گلاسوی امروز کرد. بعدی که همین کاروش ما استوریز چکم که عبدالرزاق هم اینستاگرام شا گرفتگان هم یوتیوب شا گرفتگان نمیدونم که یوتیوب شا باید عبدالرزاق نه که ما بود. خیلی مورا اینم اینستاگرام ما شدیم با پشتای خودمون یوتیوب شا خیلی وقت چون شدن هم تیک توک شا هم اینستاگرام و هر بار میبینم بعضن آدمو خاطی عبدو پرامو افیر در خاطی کیه کو ما دا توزیق میشم که چخی ما ای حزب‌الله دا پیش بدیم ای تمایف دا پیش بدیم همه آدم را ما ریالیزovat کردگیم ما رفتگیم ما هم نه با بیانس ما رفتگیم ما سیوم کردگیم پریس کانفرنس را تمایف گفتم که ما اگر بخوام این پروژه را اثر کنم که با میرم خیلی نه که ما در هیچ عموما در کار نیستم. من خیلی آدم که شهرنامه هم خیلی هم داشته باشم که هر کم شهرنامه اساس من آدم نفرم که شهرنامه هم داشته باشم بدونم که مولتی میلیونرشم نمیکنم. نم چی در کار ما دا نمیفرم. و همین خاطر اگر بعد یا جورام در گلاسای روی کدای نمیدونه خودش بافکن مشتبی جزیر کدایشه یا جورام در گلاس روی کدای که این گپی حوزیره است اکای بارون همچین انا شرطنامه خطی هوایی کدام انا چی $600,000 گرفتن. خیلی میگم با امروز خیلی دیابور فکر کن راست اینا ویدیو برومات کانفلیکت چید $600,000 ما گرفتم. خب تو میبره درباره پلنشت پلی استیشن درباره میسو گپ میزنی تو میخیزی میگوی که $600,000 گرفتی هم خیلی با خیلی تا اووری نگاب زده است که ما قریب خودم باور کنم که ما $600,000 گرفتم.
ба ҳамин хотир ранги як кас мега ки ҳоз биям гудакора дурӯғ бугум чунки уна кӯчаи бологида ҳамада шоколад додесан миям мега ки кӯчаи бологида ҳамада шоколад додесан медаванам гудако меран хичам мега бебрам яки рост нагуфта бошам ба ҳамин хотир ма единственный чизе ки ма зиқ мешам ина ҳози аккаунтша гирифтан инстаграм ютуб ма ба худо бугӯй ма хирсан нашидам ма умуман хирсан нашидам не ки абдурозиқ рафт бугӯй ма зиқ шида будам ма умуман зиқ нашида будам ма просто кардои хитайку мекунӣ баъд мега ки сум як бор савол худ дар шоу бизнеси туи нарай дами тоҷикистон ӯ даврада мисол соли 2019-20 туи нарай реклама ӯ қадар дар инстаграм хеле авҷ надошт мисол чӣ хеле ҳозирай туи нарай якҷо сум ёвӣ мо абдурозиқа ба фикри туи мемондем ягон хел туи мо намемондем абдурозиқ қатиён кас видео кунам мо фақат мефтем сурат мегири бигир депутатси хад мо мепровардем абдурозиқа охирон пуломон қати одам худаш нарх мемона не ки мара видео рӯй мекунам ки ана ина абдурозиқа ина ҳози ана мо да мошина абдурозиқа панҷаке небурдем ки хеле айдамаш бо меовардем худ мо намурам хеле образа статус медодем ма барои чӣ зиқ мешавам ки ҳазбулларо бида гиҷоай ҳазбулла хайна мо кидат кардем мо плота хӯрдем мо намедонем кадом плота чӣ пилта омад як бор тасаввур ки кадом пил мо плота хӯрдем ина ҳозир ё чӣ ба аккаунта гирифтан индустонш кардан гирифтан ба абдурозиқа хулиган кардан гирифтан не охи ҳазбулла хулиган буд мо ира как правильный одам пеш мебурдем ҳамин образи худаш зебиш медод хай согласись абдурозиқ бигира дестгирӣ кна ин намезеба баро ки абдурозиқ одами культурный одами правильный намозхон дигаву дигаш гирифтан общий образ шаҳрлиш кардан гирифтан ҳиндустон кардан аудиторияра ҳиндустон штоп вақта будони ҳам як қишлоқш подписат сад кунад 40 миллион мешавад ман не ки вақти рафтанаш да бугӯй зиқ шуда будам ман нафаҳмидам ам чӣ хел рафт ё ки чӣ хели шид ман умуман парво надоштам одамое ки хадима буданд медонанд ки ман умуман парво надоштам ҳо ман бояд видео мекардам мардумам мефаҳмондам ки ман чизоямро нахӯрдам PlayStation гуфт дига бод омади кора бин ки ҳама изош мондагӣ даже кушодагӣ нест моро ма чӣ мекунам PlayStation та ма чӣ корш мекунам ки ма дар шаҳр 3-4 ҷо Sony бардорам ту мара дар бораи Sony мегӯё ха ёдаш додам бечора кадоме ки ёдаш додем ку ганда кори хато кардем ноз мега полис қатив дига агар шаҳрнома мега кай берӯз худ шаҳрномаро имзо кард мо шаҳрнома имзо кардем ҳо шаҳрнома чима монестем қатид мо шаҳрнома имзо кардем бо ҳамҷа мега ки шаҳрномаро худаш имзо кард $600,000 гирифт ана $600,000 гирифт маро хе фурӯхтан ай бихчон шид ба ё мара намондам ма бурам ма чихе да видео мо тата занг дес ҳамара гуфтесам ки видеоро тамошо кунем мегум ки ой ба кабиёма тата бачата биёро мисоси не мегӯй бачаи ма беста ак ман наметонам мо ҷои личникови раброро нишон гуфтам мебинам суратуро ҳама чиза чихе омада чихе гапзан шид одама яки одама 2 бор мешиносӣ вақте ҳеч канест вақте бо касе мешава ма и одама ку 3-4 бор мешиносам боварид намеяд ку хеле боварид намеяд як гапҳо мега як чизо фикр намекунӣ ки ҳамин одамам хеле мега ба ҳамин хотир беҳадди бад мара ҳамуҷа чечено буданд доғистониё буданд гуфтесандаш ки бача ё аввал қатид буданд ё и хелид кардан хел кардан и арабо як сол 2 сол рост куш нишон метиҳанд та даваед мекунанд не ман қатиам ё кор мекунам ё пулои мара хӯрдан искан охи кам пул сағира чӣ хеле пул берӯз як саволи дига агар рӯзи абдурозиқ биёд не ягон хел не ва деражнеша ки буд шид абдурозиқа худаш хичаку худаш не ӯ бечора худаш мумкин калонтарош ма ба худо умуман як ҷурам навиштам сағира хирсан нашидӣ валлоҳи хирсан нашидам чӣ хирсан шам вай боша набоша гарм хунук нест мада мумкинам нафаҳмам ягон кор шава ба ҳамин хотир гирифтан арабо ки буд як занак ӯ занак ӯ мультимиллиардераю ӯ ман намедонам ира барои чӣ гирифт барои чӣ хелиш кард барои аккаунтчаё ки дар назар метонистем аккаунтча сум бутим мо бутемад не ки чӣ ба гирифтиш бача мо ай ҳазбулла ай мо пеш будем мо плани мединист ай мо реклама мегирифтанд ӯ занак худаш индутабор ай ба мефорис баким шоҳрухан абина салманхан абина ба сум қаднаша губа гуфта ки ман як одам дорум реп мехона байб мехона биёма карочи ам хеле ба ҳамин хотир вақте места мотиватсия метаву дига мета ягон кас ягон бор нашида ки устод чапас бизана каси боша набоша устодаш ба муваффақ шава ягон бори хеле шидаг нест
дар таърихи инсонияти хеле нестае ки ман устоди ягон кас нестам. Ман як гала одамое ки гарениян реп мехонанд офизан дигар ман любойша как устодиву дигараш дастгирӣ кардагим не ки ман намехостам дод бизанам ман устоди ягон касам не ки анво сабаб шуда ки ман продюсеру ягон як гала талантҳо пеш меянд калишон кор намекунам барои ки хай баъд аз Абдурозиқ ҳамин чиз конечно ки даже вплот до Ҳоҷи Иброҳим я бор рафтам дидимаш гуфтам барам формаш кунам видео кам хасу рахтам ҳамун гудака голосовой роҳӣ кард ки о мара фреб кунад тара фреб мекунад чихи одам дарунаш ҷазир будай мега отаву чат пеш айта ҷурӯи фалшивита мешиносанд не ки отаву чай маро нашинохтагианд дадаи ма мега Абдурозиқ мардаки хуба як ман фаҳмидастам википедияра ин алиш карда намешавад ина википедияш медонам ура ман медонистам ки намехоҳам бинависам ҳамин чиза не ки википедияра фреб намекунӣ ҳамун занак ман англисиро мефаҳмам ҳамун сини ҳам телевизиони ҳам дубай рафтагим уже ман фаҳмидастам ки ё гуфтаста ки ин бача дастгирӣ каса мега сини перевод чи мега ки иҷоша нагу иҷош важн нестан иҷоша перевод накун ки овардаш чихелӣ кард ҳама қасоле ки Абдурозиқ дар Дубай буд ягон бор ту фаҳмидӣ ки ҳам тоҷикӣ гап зана ё ки тоҷикӣ пӯша ё ки байрақ тоҷикистон не хайо баъде ки ҳада комментарияш месан Абдурозиқ фишкаш тоқиш буд фишкаш тоқичаш ҳам приколош ҳам тоқичаш медидан Абдудалубой логотипи ҳам тоқиш қатия ба ҳамин хотир бояд вай ча аз булада зур мекард ба фикрам ки уже наметавонам оиди дуэти ту бо Зулайхо ки пешниҳод кардинро ва ман то ҷое медонистам با زلایخو هر دو همدیگری چور نسپیس کرده بودید اونقدر دوستی نداشته ما یا فعل داشتم رپرم بودم یا اون کسا نمیگفتم که انا بیا سرود سر بیا بکنیم یا اون تریک بکنیم یا که اون چی برای که نه که انا زلایخو خاطی هم وقتش میگفتم که اگر بکنم خاطی هم زلایخو اون چی بکنم یا که شب نام خاطی اون چی بکنم اگر میکنم و همین هر سر او چندین آدمو خفن و چندین دخترو زنکو نکردیم خیلی خیلی آدمو ما یک на видеом кадан яка занг мезанад баром брачка созӣ нағзи ман гандашшу мебинам вақте занак ба жаргонаи мардаки гап мезанад ку не хеле чо кадина кит мегум мегам фалон фалон дам я суруд кардагим амра бикунем пага ма гуфтам та тани уже хулоса брори суруд ма гуфтам ман намехонам суруд ма қайта намехонам бам хем хешум дид ана масъалаи дай худа ана вақте ҳам битарои кард фаҳмида он чи бикунем мотив дошт ман умуман мотив ягон кас хада намесам ман худам менависам текстома навиштам гуфтам мара бити рои мақсад Зулайхо минуса рои кард гуфт фаҳмида бояд бикунем ягон чи гуфтам агар яки ба яки фалон ёш безая ба алиш куку намекунмаш барои ки ад история хеле машҳур мондам хеле шидагим ки маслиҳат кардагим рафтагим хеле эй наҷеш най хеле мекарди ҷош харашо тамом мо мерем ам ҷош ам хеле мекунем карочи рафтагим дигар рафтагим ва хати Зулайхо музиқаш зур буд пешниҳод худат будӣ ҳам хип-хоп буд не пешниҳоди Зулайхо буд пеш аз ин дӯстӣ надоштед чорниспис карда мо дӯстӣ доштем просто як момент шид ки ҳам хеле чорниспис кардем якдигармона дигар натонистем роварда нам дигар фаҳми ардиш не як хеле бигем у вақти хеле шиноси сахтам набудема хеле якам хеле чи хеле шид ки хеле якдигара чорни кардем ё ки гумаш наёфтамаш охи чорни кини одам айдрин чорни миёви ку наёфтамаш ба як кас ёд мондод ки группа мекунем дар группа ардиш ма давай ки баъд ита миёвин бам хеле карочи беҳтарин ҷавоб буд бовар репи имрӯза метавонад ҷавонони моро имрӯз тарбия кунад ё ки ягон мотиватсия тиҳад ака берӯз и блогеро и реперо ё ягон таш не маълиман ягон на соҳаи таълим тарбиядан таълим тарбия ай хона маълимам ҳатто тарбия донад маълим дониш дода метавона аму мафкурае ки шумо дар хона дагиен маълим бо сайқалаш мета барои донишгоҳ омодаш мекунад одамера ки отав очаи худаш одамера ки калонтарои худаш насиҳати тарбия карда наметавонад ягон репер ягон блогер тарбия карда наметавонад ва бояд ҳамин талабгорие ки блогерҳо бояд чизои тарбиявӣ кунанд реперҳо бояд ихелисо накунанд ки ира раҳ мезананд ин чизо ҳамаш мифай ҳо блогерҳое ки дар ҳақиқатан як чизое ки мекунанд не ки блогерҳои машҳур кадомаш чизи безеб мекунанд ҳамаш чизои чотка мекунанд бояд блогер мардума развлекат кунад и таъсир намерасонад ҳо клипҳое ки мекуниву чизои фаҳша реклама мекуниву ягон
одамои лича реклама мекунӣ ва дига мумкин психика ва ягон чиз масъалаи дигашда таъсиршон бирасонад. Аммо ин видео ва ин трек ин чизо кам таъсир мерасонад. Агар мо накунем ҳамун хип-хопа ва ҳамун видеои бемаъние ки блогерҳо мегӯянд ӯро накунанд, мардум поле медоранд видеое ки барои таъсири бад мерасонашон, ба роҳҳои бад мебарашон. Агар мо ҳамин чизоро пур накунем ку ҳамин чизое ки ҳозир мегӯянд накунед, бояд ихелишам накунанд ку пурра фазомон холӣ мешавад. Любой чизи ҳамун дар коришон медоранд, дар мафкураи одам медоранд. Имрӯз садҳо ҳазорҳо кӯдакҳоро вайрон карда психологияшонро дигар роҳҳо дадро расонанд. Ба ҳамин хотир монашон ҳам чизои бемаъне кайсан, монашон бикунанд як рӯз калон мешавад, чизош хуб мешавад. Реперай мон имрӯз вай амқа метавона бечора, вай чӣ мехоҳин? Вай наметавона левели ғолиб куна, вай наметавона левели ягон репермон реп куна, наметавона левели фавика дигаву дигаш. Ба ҳамин хотир вай оҳиста ту фавика ёки барона трекҳои пештараша гӯш кун, ида сис буд. Ба ҳамин хотир масъалаи вода пурра таъсир падар модар мерасонанд. Ман ҳамин савол додани будам ки имрӯза тарбия, яъне ки тарбия ки таъсири зиёдтар чӣ мерасонад? Кӯча аст, сомонаи иҷтимоӣ ёки хона? Ҷавоби хона аст. Хона ман дар ҳаётум айдани отам аққурат фаҳмидагӣ нестам. Дар ҳаётум отам 130 кило бизанам, мумкин девол чапа шавад. Ягон бор ман ҳаққурат айдани отам фаҳмидагӣ нестам. Ман ягон хона медромадам, ака сани додар мегӯ матра фалон кард, ман ҳайрон мешидам. Ман ба худо то ҳозира ман на додар ман на хоҳар ман ягон бори хеле ҳаққурат ин чизо гуфтаистам ку ай хона меотад ҳаме бини ҳаме ҳаққурат касе отад ай хона чени бобо мома ҳеҷ ка тарбия намекуна. Барен гулакотона пеш бобо момашонда монен бобо момашон сер кунад. Шумо сер мекунед гудакотон. Ин фарзанд агар писта боша навера мағзи писта монен браз бобош мехоҳад гудак тарбия куна он чӣ ёд монен мефораш қатиш онҷо тамошош барам монен барам мефураш онҷо нобути садикаш монен ам бобо момаш ғаниматай бара. Ма бачаи калони муҳаммадум дора бачаи деми ма бачаҳома хидм намондагиам. На мисол биненда ма фистам ку чӣ хеле ки ма бачаи деемгиам Мирзо намондагиам номи отаё чама Мирзои Дев. Ба духтари майдаки ма Зарагил намондагиам. Баъд астан ку хешта боро ба ягон номи савари мешнам дил пага калон шам. Ман момама да таво дӯст мешум, ма да хонаи момам калон шагим. Ака дадам очам гуфтагим, ман мегӯям момама ку ай дада очам да бисёр дӯст медоштам. Ма беҳад момама дӯст медоштам. Баъд мегӯм охам монен духтарош ма савари мешам. Духтари ман Зарагил биравам хел номи хушрӯя ку. Номи зебоят. Чаро? Номи момама мондам. Баъд хоҳарам бо ҳам хел дора. Баъд гуфтам номи хоҳар таям хелам хай гуфтам хоҳарам ай дадам ай охи духтари дадам духтари хидмат духтари хидмат мемонам. Барои чи аксари ҷавонони имрӯза ба фикр ақидаета ту як философия як психология берун аз ётар медонӣ? Бо ҷавонон аксарияташ лаҳзае ки бо фарҳанг ё ин ки одоб ё ин ки оромӣ гап занӣ фикр мекунӣ аз заифита аст. Ба фикрит нигоҳ кунен ҳозир як замони шидагие ки ана ягон кас зал бирав агар машқ куна хиёл мекуна ки бояд ам синфҳои зал намерафтагиш да зӯрӣ куна ва оҳиста оҳиста ҳам хеле калон мешавад. Як каса гуфтам ки хеле калон гап задаиста буда. Ман гуфтам нигоҳ ки ҳар як маълими ҳастае ки 40 спортсмен хизматш мекунем хеле ай кӯдакӣ ай мактабӣ мешава. Гуфтаистам ки мо як ҳамсинҳон мерафт зал хиёл мекард ки одамо ки ёки одобиянд камтар чай дигаро боло мемонд. И ганда чизи нодурустай. Лично ман хеле нестам ва лично одамом шогирдом мегӯм и хеле ганда кори нодурустай. яъне ки одаме ки бо фарҳангу бо меҳру бо як самимат гап зад воқ чуна асоби нисоб мекунад. одаме ки мақсад бо инаме ҳастай варзишгаро ё кӯчагои асили ҳастанд ки во да ҳаётшони ҳеҷ чизоро намекунанд. қатъи ҳама хеле одобӣ гап занӣ ӯам дӯстошон пеши баршон чӣ хеле боша ҳамун забоне ки гап задия бо ҳамун забон ҷавоб мегӯяд. ана одамое ки хел меган во не аи палака не аю палак дарни мирам во чи ахчон папутиам фаҳмидӣ хеле. ба ҷавонони имрӯзи мо чӣ намерасад? ҷавонода ҳамаи чӣ мерасадшон худшонда ҳаракату мотиватсияу кор кардан. ина хита давраи талабагӣ та ба ёд биёр. Ягон проблема дошти пансма дошти ходок бихӯрӣ мисол гишна. Ба ҳамин хотир китобат намерасид дафтар надошти мерафтӣ ручка тагон ка ручка харида наметонистӣ. Ҳозир ҳама чиз ҳаст аммо
ҷавонои мо дар айни замон ҳаракат намерасанд. ҳаракат кунам бояд. умуман фикр накунем ки блогерро мебинам, ма тамошошон мекунам, лайк мегирам, бояд ма блогер шам. Не охи. И блогери мақсад як хелчамни хирсанда, хушбахта. Ҳама тарафи хирсандишон нишон мета. Ҳеҷ вақт дар тарафи бад. Ягон кас тарафи гандагишон нишон мета. Як видео дидам мега ки ана барои духтаро мисол сериали турки таъсириш нигоҳ кардам мо чӣ хеле ай. Як духтар шу дора, як мардаки дигарро дӯст медора, оҳиста оҳиста отаи духтар мафиозникай, у бача худаш бачаи камбағалай, оҳиста ишқи ё ҳамаро ғалаба мекунад, ё шуш ҷудо мешавад, мерава қати у бачаи камбағал миллионер мешавад, хирсанд мешавад. Сути ҳамаи кинои туркӣ ҳам хеле ай. Сутишон. Не ки ҳаёт дай хеле нест. Ҳаёт кинои туркӣ нест. ҳозир ҳам хеле ай хиёл мекунад, як каса гап задам, ё та очам бояд бигардам. Не, аввалин дараҷа та очата бояд гӯш кунӣ. Масъалаи духтарода, масъалаи бачода. Умуман хиёл накунед ки кӯчагардӣ дар кӯчаем гап занем, пагаи хел мешем. У давро гузашт. Дигар нест ҳоз давраи калай. Ба зурӣ дигар ҳечира гирифта намешавад, ба зурӣ ҳечира зада айхид карда намешавад. Калатна кор фармонед, Россия рафтесен. Шумо бояд бифаҳмед ки шумо аввалин дараҷа уҷада мигрантен. Ҳамин хотир бирен уҷа кор кунем ба мақсади кор кардан. Қати якдигарро даво накунед. Ҳозир мефаҳмем тоҷикай хеле кард, иш ушай хеле кард. Аксарият хидмон ҳамон зарар мешавад. ҷавонои духтаро бояд бифаҳманд шарму ҳаё чиай, мардако бояд бифаҳманд нанг номус чиай. Тамом дига ҳамаш 100% ба ҳаракат кунанд, сун кор кунанд, тамом. дӯстони азиз, имрӯз дар меҳмони мо Беҳрӯз Шарифӣ, яъне ки бо тахаллуси барон ки машҳур аст буд ва Беҳрӯз ташаккури зиёд мегӯям барои ҳузур пазируфтанат, омаданат, суҳбат кардан. Чӣ гуна як подкасти озод буд ва як махмаку ганда озодист накардам дар подкасти шумо. Намедонам, дар подкастҳои худам хеле озодтарам. иҷода не камтар. Намедонам. Не, муҳим ки аст. Ким буда короче одаме ки меҳмон буда камтар қинеш буда. Ака фаҳмиди меҳмонро. Фарони зиёд ки камтар дар нимаро ҳастанд, ё ки чӣ тавре гуфти папути, як мотиватсияи хуб ба онҳо. 100% бачаҳо ҳеҷ кайма хафа нашаванд. Ман одамоеро гуфтам ки ам хеле ҳам кас қачон одобӣ гап мезанаву хиёл мекунанд, такаббурӣ мекунанд, хиёл мекунанд ки аюда зурай. Бовар кунед да, ҳар як спортсмени ҳаста ки номер яки дунёи бо мебинӣ дар хоксорию изо мекаши ай худат. Ба ҳамин хотир спокойно гаштан кори ай ҳама хубай. Раҳмати калон барои даъватон. Ташаккур Беҳрӯз. ждат мекунем подкаста. Касое ки подкасти беха омаданед биен озодай гапотна гап занед, фикротна. Аслан подкаста бояд бифаҳманд ки подкаст ҷои чӣ нест, ки ранги интервю шумо фалон сол подкаст я суҳбати озод. Саломат бошед. Беҳрӯз ҷон, ташаккури зиёд мегӯем. дӯстони азиз, дар фарҷом гуфтанӣ ҳастам. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.